ҷаласаи раҳбарони кишварҳои осиёи марказӣ ва чин ки ҳафтаи гузашта дар шаҳри Сиан барпо шуд, на танҳо аз назари шакли баргузории ин ҳамоиш, балки эъломияи пуриддаое ки қабул шуд, мавриди таваҷҷӯҳ ва сӯи нигаронӣ барои дурнамои сиёсии панҷ ҷумҳурии ҳамсояи Пекин дониста мешавад. ин ҳамоиш тавсияи бисёрҷабҳаи ҳамкориҳоро ба намоиш гузошт. Он гуна ки аз рӯи эъломияи қабулшуда мебинам, чандин механизми ҳамкорӣ дар сатҳи вазоратхонаҳои Чин ва Осиёи марказӣ эҷод мешавад. Бахши густурдаеро дар иқтисоду энержӣ, нақлиёт, тарҳои сабз, ҳамкории миёни матбуот ва ҳатто амнияти рақамиро ҳам пешбинӣ мекунанд. ваъдаи наздик ба $4 миллиард кӯмаки бебозгашти Чин ба кишварҳои минтақа дар пасманзари ҷанги идомаёбандаи Русия алайҳи Украина ҳамсояи осиёии кишварҳои пасошӯравиро дар назарашон ҷаззобтар мекунад. мо ҳамчунин дидем ки чин як нақши муайяни амнияти доштан мехоҳад, ҳарчанд маҳдуд аст. яке аз масоили аз назари ман бисёр чашмрас ин баррасии режими бидуни виза аст ки мо мебинем бо Қазоқистон аллакай татбиқ мешавад. бо Қирғизистону Узбекистон ҳам метавонад амалӣ шавад. ин чиз ҷолиб аст, чунки то ҳол ҳамин масъала барои ҷумҳуриҳои Осиёи марказӣ як андоза мушкил дошт ки шумори зиёди шаҳрвандони Чинро дар хоки худ роҳ диҳанд ва ин чизро ҳукумати Чин мехоҳад ки ташвиқ кунад. ҳамсоҳбатони радиои озодӣ мегӯянд Тоҷикистон дар миёни ҳамсояҳояш шояд камтар аз дигарҳо ваъдаи кӯмаку дастгирӣ шунид ва арзишмандтарин дастовардаш эҳтимолан ваъдаи $500 миллион маблағгузорӣ ба нирӯгоҳи барқи обии Роғун мебошад. тоҷикистон ба он хотир мавриди таваҷҷӯҳи хоси Пекин аст ки дар миёни кишварҳои Осиёи марказӣ танҳо кишвар аст ки ҳамзамон бо Чин ва ҳам Афғонистон ҳамсарҳад аст ва ҳамин чиз ҳам ба сатҳи ҳамкориҳои амниятии Чин бо Тоҷикистон таъсиргузор мешавад. Чин як постгоҳи марзӣ дорад ки дар сарҳад бо Тоҷикистон амал мекунад. инчунин маблағҳои Чинро барои эҷоди як маркази полис дар соли 2021 қабул кардааст. чин қарздиҳандаи асосии тарҳҳои давлати Тоҷикистон аст ва аз ҳамин назар ҳам мавриди нигаронии мунаққидони Душанбе мебошад. Сотрудничество с Китаем, Таджикистан, например. дар ҳамкорӣ бо Чин, Тоҷикистон ҳамеша манфиатҳои миллии худро дар дастури кор қарор медиҳад. дар тарҳҳои як камарбанд як роҳ ва ҳам дар додугирифтҳои дуҷониба, Тоҷикистон ҳамеша бар пояи стратегияи миллии кишвар то соли 2030 амал мекунад. дар ҳар ҳол манфиатҳои миллӣ ва таъмини амнияти миллӣ дар авлавияти ин ҳамкориҳо аст. Сохранение безопасности, национальной безопасности. ба бовари Муиддинова, Тоҷикистон ҳамеша талош кардааст як мувозинатро дар ҳамкорӣ бо шарикони стратегияш ҳифз кунад, вале таҳлилгарони дигар мутмаинанд ки баъд аз ин Чин мехоҳад нақши бористар ва ҳам сифата наверо дар минтақа иҷро кунад, вале то куҷо ин чиз метавонад мавриди ҳассосияти Русия, кишваре ки осиёи марказиро ҳамеша дар маркази манфиатҳои стратегии худ қарор додааст бошад. ҳамаи раҳбарони панҷ ҷумҳурӣ чанде пеш дар Москав буданд ва равобити Москаву Осиёи марказӣ ҳамоно бисёр қавӣ аст. Кремлин роҳат аст ва то андозаи нақши Чинро қабул кардааст ва корро ҳамоҳанг мекунад. аз нигоҳи мавқеи ғарб, замоне ки дар Сиан ҷаласа ҷараён дошт, дар Остона ҳам як ҷаласаи барпо мешавад. Иттиҳоди Аврупо бо раҳбарияти Қазоқистон ва дигар мақомоти минтақаӣ тарҳи имкониятҳои азими тиҷоратӣ ва эҷоди долонҳоро баррасӣ мекунад ки як пешрафти калон мешавад. нишасти Сиан ҳамчунин. аз нигоҳи ман имконияти ҳамгироии миёни Чину Аврупо дар минтақа як падидаи ҷолиб шуда метавонад. дар эъломияи Сиан як ишорае ба ормони бунёди ҷомеаи демократӣ шудааст, вале ба бовари таҳлилгари қирғизистонӣ воқеиятҳои ахир баёнгари ҳақиқати дигар буда метавонанд. Что касается политических режимов, то дар робита бо режимҳои сиёсӣ бояд гуфт ки дар минтақа ҷараёнҳое мегузарад ки ман онҳоро синхронизатсия ё ҳамоҳангсозии режимҳои сиёсӣ меномам. кишварҳои минтақа дар бунёди режимҳои худкома тақрибан ҳамфикр ҳастанд. ҳодисаҳои ахир бахусус дар Қирғизистон баёнгари онанд ки мо акнун аз ҳадафи бунёди як ҷомеаи демократӣ ҳарчи дуртар мешавем. маълум шуд ки баъди 30 сол баъди ҳаракат дар ин самт ҳам аз роҳи талоши бунёди демократия гаштан мумкин будааст. аз ин рӯ дар байни
байни чин و روسیه از لحاظ جغرافی بند بودن آسیای مرکزی برای هماهنگی بیشتری رژیم‌های سیاسی سبب می شود. истинно демократических политических нишасти сиан дар матбуоти ғарб ба фарқ аз расонаҳои чин бостоби зиёд надошт. дар ҳошияи хабарҳо нашрияи Economic Times ба таҳлили худ чунин сарлавҳаи сода гузошт: нишасти сарони осиёи марказӣ ва чин тела додани минтақа ба доми қарз.